дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. пешниҳоди тоҷикистон ба русия барои мутобиқсозии китобҳои дарсии забони русӣ дар мактабҳо. муаллифи таърихи халқи тоҷик даргузашт. аз фаридун то шоҳида 14 варзишгар аз тоҷикистон ба қаҳрамонии самбои ҷаҳонӣ мераванд. зане маҳкумшудаи қазоқ барои мутолиаи 10 китоб ба озодӣ баромад. созмони милали муттаҳид сафи паноҳҷӯён дар ҷаҳонро 84 миллион нафар гуфт. русия иқрор шуд аз имконоти тиҷоратӣ бо тоҷикистон пурра истифода нашудааст. ҷумҳурии тоҷикистон ба федератсияи русия пешниҳод кардааст ки барои таҳия ва мутобиқсозии китобҳои дарсии забони русӣ барои мактабҳо ва донишгоҳҳои тоҷикистон гурӯҳи корӣ таъсис диҳанд. муҳаммад довуд саломиён, муовини аввали вазири маориф ва илми тоҷикистон, пешниҳоди худро дар ҷараёни мизи мудавваре таҳти унвони вазъият ва дурнамои ҳамкории башардӯстона миёни тоҷикистон ва русия, маориф, илм, фарҳанг, ки тавассути видеоконфронс дар чаҳорчӯби анҷумани ҳафтуми байни парлумонии тоҷикистон ва русия баргузор гардид, баён кардааст. вазорати маориф ва илми тоҷикистон пешниҳод мекунад ки масъалаҳои дастрасии китобхонаҳои электронии мактабҳои русия, инчунин дастрас намудани намунаҳои электронии китобҳои дарсӣ ба забони русӣ барои мутобиқсозӣ ва нашри минбаъдаи онҳо дар ҷумҳурӣ баррасӣ шаванд, таъкид кардааст Саломиён. ҳамзамон мақомдори тоҷик пешниҳод кардааст ки як гурӯҳи кории дуҷониба барои мутобиқсозӣ ва таҳияи силсилаи маҷмӯаҳои таълимию методии забони русӣ барои низоми таҳсилоти умумии тоҷикистон таъсис дода шавад. муовини вазир иттилоъ додааст ки дар тоҷикистон 38 мактаби русӣ фаъолият мекунад, 173 мактаб синфҳои русӣ дорад. барои онҳо китобҳо нашр шуданд ки аз ҷониби русшиносони маъруф, муаллифони донишгоҳи Санкт-Петербург омӯза шуданд ва курсҳои такмили ихтисос барои баланд бардоштани сатҳи тахассуси муаллимони забон ва адабиёти рус гузаронда мешаванд. вазорати маорифи тоҷикистон инчунин таҳияи барномаҳои муштараки таълимӣ миёни донишгоҳҳои омӯзгории тоҷикистон ва русияро барои мақсад мувофиқ медонад ки метавонад барои роҳандозии сатҳи баландтари муносибатҳои кафедраҳои тахассусӣ замина фароҳам оваранд. мо изҳори омодагии худро барои таҳияи барномаҳои дудипломӣ дар соҳаҳои педагогӣ изҳор менамоем, афзудааст муҳаммад довуд саломиён. дар шаҳри хуҷанд доктори илмҳои таърих профессор абдуллоҷон мирбобоев аз олам даргузашт, хабар медиҳад пресса-тиҷи. марҳум 82 сол дошт ва иллати марги ӯ ифшо нашудааст. профессор мирбобоев соли 1939 дар шаҳри хуҷанд таваллуд шудааст. ӯ яке аз олимони маъруфи тоҷик буд ки дар таҳқиқи мадрасаҳои тоҷикистон саҳми назар аз гузоштааст. марҳум соли 1969 факултаи таърихи донишгоҳи давлатии тоҷикистон ба номи Владимир Ильич Ленинро хатм намуда, сипас дар пажӯҳишгоҳи таърих, бостоншиносӣ ва мардумшиносӣ ба номи Аҳмади Дониши Академияи илмҳои Тоҷикистон ба фаъолият шурӯъ намуда ва беш аз 30 сол дар ин ҷо заҳмат кашида буд. соли 2000 ба донишгоҳи давлатии хуҷанд ба номи академик Бобуҷон Ғафуров ба ҳайси профессор ба кор шурӯъ карда, аз соли 2002 мудири кафедраи бостоншиносӣ ва мардумшиносии факултети таърих ва ҳуқуқи донишгоҳи давлатии хуҷандро бар ӯҳда дошт. ӯ яке аз муаллифони аслии таърихи халқи тоҷик маҳсуб ёфта, дар маҷмӯъ соҳиби наздик ба 800 осори илмӣ ва оммавӣ мебошад. мусобиқаи ҷаҳонии самбо дар пойтахти Ӯзбекистон, шаҳри Тошканд аз 12 то 14 ноябри соли равон баргузор мегардад ки дар он беҳтарин варзишгарони тоҷик низ ширкат мекунанд. дар ин мусобиқа 7 варзишгари тоҷик дар самбои варзишӣ миёни мардҳо, 1 нафар миёни бонувон ва 6 нафар дар самбои размӣ ширкат мекунанд. мусобиқаи мазкур аз рӯи самбои варзишӣ миёни мардону занон ва самбои размӣ миёни мардон сурат мегирад. аввалин бор ғолибон дар 7 категорияи вазнӣ дар ҳар се равия муайян мекарданд. бунёди ҷоизаи ин мусобиқа $231,000 ташкил медиҳад. қаҳрамонони ҷаҳон $4,000, барандагони медалҳои нуқра ва биринҷи мутаносибан $3,000 ва $2,000 дарёфт хоҳанд кард. дар ин мусобиқаи ҷаҳонӣ ширкати варзишгарони 50 кишвари дунё дар назар аст. гуфта мешавад, мусобиқа дар шароити махсуси санитарии марбут ба пандемияи COVID-19 баргузор мегардад. ширкаткунандагони онро лозим аст ки аз ташхиси коронавирус гузаранд ва инчунин ҳама меъёрҳои санитариро риоя кунанд.
ба шарофати мутолиаи адабиёт маҳкумшудагони қазоқистон метавонанд пеш аз муҳлате ки суд муқаррар кардааст озод шаванд. Зани маҳкумшуда бо мутолиаи 10 китоб ҳукмашро 3 сол кам кард, менависад Спутник Қазоқистон. Бинобар иттилои хадамоти матбуотии раёсати ислоҳотии вилояти Караганда, онҳо дар моҳи январ лоиҳаи ғайриоддӣ хониши бидуни марзро оғоз карданд. моҳияти лоиҳа аз он иборат аст ки маҳкумшудагон бояд миқдори муайяни китобҳоро мутолиа кунанд, баъдан дониши худро тавассути нақл кардан ё навиштани иншо нишон диҳанд. дар сурати супурдани имтиҳон комиссияи махсус маҳбусонро ҳавасманд мекунад. яке аз онҳо ки дар ин лоиҳа иштирок дошт маҳбуси муассисаи АК 159 Лидия буд. баробари ошно шудан бо лоиҳаи хондани бидуни марз ӯ яке аз аввалинҳо шуда дар он иштирок кард. баъд аз мутолиаи 10 китоб ва гирифтани 2 ҷоиза Лидия шартан озод шуд, гуфт ҷонишини сардори ниҳоди ислоҳӣ Назира Қодирова. ин зан барои саркашӣ аз пардохти андоз 5 сол равонаи зиндон шуда буд. ӯ 2 сол дар колонияи занонаи вилояти Караганда адои ҷазо кардааст. дар натиҷа муҳлати Лидия барои иштирок дар лоиҳа 3 сол кам ва ӯ аллакай озод шуд. феълан беш аз 50 нафар маҳкум шуда дар лоиҳаи хондани бидуни марз ширкат доранд. теъдоди паноҳҷоён дар сартосари ҷаҳон ба 84 миллион нафар расидааст, хабар медиҳад Комиссарияти олии Созмони Милали Муттаҳид дар умури паноҳандагон. ин ниҳод зикр намудааст ки 6 моҳ қабл теъдоди паноҳандагон ба зиёда аз 82 миллион баробар буд ва ҳамагӣ бо гузашти 6 моҳ сафи онҳо то 84 миллион нафар расидааст. коршиносон зӯровари ноамнӣ ва оқибатҳои тағйирёбии иқлимро сабабҳои ҳиҷрати мардум унвон карданд. гуфта мешавад аз ҳама беш сафи паноҳандагонро шаҳрвандони Африқои марказӣ ташкил медиҳанд. ин кишварро наздик 72 000 нафар шаҳрвандаш тарк кардааст. ҳамчунин аз Судони ҷанубӣ зиёда аз 61 000, Сурия 36 000, Афғонистон 25 2 000 ва Нигерия 20 000 нафар рафтааст. дар миёни кишварҳое ки дар нимаи аввали соли ҷорӣ теъдоди гурезагони дохилӣ афзоиш ёфтааст, гузоришгарон номи Афғонистон, Ҷумҳурии Демократии Конго, Эфиопия, Мозамбик, Мянмар ва Судони ҷанубиро зикр намуданд. Илья Фёдоров, мудири департаменти рушди лоиҳаҳои ҳамгироӣ ва кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақили вазорати рушди иқтисодии Русия гуфт, ки иқтидори тиҷорати Русия ба Тоҷикистон пурра амалӣ нагардидааст. Фёдоров дар ин бора дар ҷарони мизи мудаввари бахшида ба рушд ва такмили ҳамкории тиҷоратию иқтисодӣ, ки дар ҳошияи форуми ҳафтуми байни парлумонии Русия Тоҷикистон иқтидори ҳамкории байни минтақавӣ баргузор гардид, изҳори назар кард. Русия шарики асосии тиҷоратии Тоҷикистон мебошад, ки соли гузашта ҳиссаи мо дар гардиши мол зиёда аз 21.4, соли равон 19.8% ташкил дод, тавзеҳ додааст мақомдори рус. Илья Фёдоров ҳамчунин зикр кард, ки дар 8 моҳи соли равон гардиши мол байни ду кишвар тақрибан 50% афзоиш ёфтааст. мақомдори рус ин тамоюлро мусбат арзёбӣ кард ва изҳор дошт, ки нишондиҳандаҳои оморӣ бояд ба миллиард ва бештар аз он наздик шаванд. намояндаи вазорати рушди иқтисодии Русия изҳор дошт, ки сатҳи мутақобилаи иқтисодию тиҷорати Русия ва Тоҷикистон ба иқтидори мавҷуда мутобиқат намекунад. барои фаъол гардониндани ҳамкории ду кишвар, ба гуфтаи ӯ, тарҳҳои нави муштарак, роҳандозии равобити мутақобилаи ширкатҳо, бештар истифода кардани имконоти ниҳодҳои пуштибони содирот ва ҳалли якчанд масъалаҳои иқтисодӣ зарур аст. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.